Сирожев Ҷамолиддин, дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. Як Абдулло гуфтани шахс документҳоро гирифта, 19 нафаре мо 15 ҳазори пул гирифта ҳар будам. То ҳозир 16 март гирифтаги 2015 то ҳозира ваъда пага паги дигар. То ҳозира ягон документ, ягон чиз гирифтагӣ нестем. Ваъдаш буд ки дина то имрӯз то соати яка корро буд мекунем. Ина телефон шуд, дигар набаромад. Абдулло корманди ҳукумати Тоҷикистон аст? Ҳукумати Тоҷикистон ҳам гуфта, чӣ удостоверение нишон дода, ҳама чиша чӣ кардаги ҳамҷо модам. Корманди хадамот мешавам. Ҳама хел чӣ кард? Мошин. Ҷои зисти ҳамин Абдулло куҷо аст ба фикри шумо? Шумо куҷо муроҷиат кардед? Ба куҷо ба назди вай? Аз куҷо бояд шумо дониста меёфтед? Вара моро одам шинос кард, вай ғайб задагӣ нест. Дар куҷо вохӯрии шумо шуд? Вохӯрии мо дар Красногорский район. Посёлка Бузлан. Абдулло чӣ ном, фамилияш ки буд? Қурбонович. Абдулло Қурбонович. Қурбонович, ҳамин хел дар документе ки як страховка дар ҳамон нависагӣ буд ки Абдулло Қурбонович шекардагӣ. Телефонаш кор мекунад? Ҳо. Дар суҳбат мебарояд? Мебарояд. Дина дина акам. Рақами телефоншо чанд аст? 968 794 52 25. Шумо байрав будед? Байна шумо ҳамчун як шахс пасттарин шумо будед? Байрав. Шумо чӣ хел бифармудед ки ҳамин нархи патент чӣ қадар меистад? Чӣ хел имтиҳон супорида мешавад? Кадом қисми медицинаро мегузаред шумо? Документҳоро ксерокопиҳоро гирифт, гуфт ки папка карда документҳоро меёрам метиҳем. Номтон чист? Ҷамолиддин. Папка карда меёрам метиҳем. Пулоро ча гирифт? Пулоро якум 150 ҳазор гирифт. 150 ҳазор наличи гирифт. 10 нафар. 16 одам. Бо се рӯз баъд телефон кард, се одами дига буд. Я ёрдамчиш омад 35 ҳазор. Телефонро ҷавоб намедиҳад. Баъд чӣ шуд, марҳамат? Ва я одамаш омад 35 ҳазор гирифт рафт. Я ҳафта гузашт, 10 рӯз гуфт ки вай одамаш кадом миллат буд? Вай мама Тоҷикистон Алилобод, номаш Илҳом гуфтанӣ, такси мезада гуфт. Вайра занг мезанам, мегӯяд ма ба калона мегирам, ма пала бурда расондагиам майда. Илҳом зинда ва ҳаёт аст имрӯз? Ҳаёт аст. Телефони вайам. Дар куҷо ёфта мешавад Илҳом? Вайра Навакасино дар метро такси мезанад онҷо. Илҳом шахсе ки боваринноки худи Абдуллои намояндаи давлати Тоҷикистон. Шахсе ки ба шумо дастарин шуд. Мумкин ҳаваям намоянда набошад. Локин дар ба фикри шумо вай намояндаи давлат аст. Ҳам хел формаҳои тоза кардаги рафтагӣ, мисол галстук задагӣ, мисол мо даро бовар кардем ки мисол одами давлата. Гуфт ки ма ФМС да ёрдамчӣ ёрдам мекунам Тоҷикистон. Хулоса чанд рӯз баъд телефон кард, 10 рӯз гузашт, гуфт ки дар як ҳафта тайёр карда меёрам метиҳем. Худи Абдулло гуфт мисол. Худи Абдулло гуфт, ҳо. Мо ҳам гуфтем биё дар як дафтар бинависам ин чиро чӣ ки гуфт ин мо одами давлатам хеле кор наменависам чиро. Ман фиреб намекунам, мегирам ё корро буд мекунам. Баъд 10 рӯз пас страховка тайёр шудагия гуфт. 16 та 10 та страховка тайёр шудагия гуфт, биё биги бирав. Палои мондагиро биги биё гуфт. Ай 19 одам. Палоро гирифта рафтем. Чӣ қадар пул бурдед бо ҳам? Бо 90 ҳазор дига мондагӣ буд ай 16 нафара. Аввалан 150 ҳазор додем, бо 35 та барои се документ гирифт рафт. Боз 90 ҳазор барои 16 нафар мондагӣ 15 ҳазорӣ, боз 25 ҳазор барои се кас 20 ҳазорӣ гуфт. Дига бо нарх қариб 300 ҳазор рубл. 300 ҳазор рубл тоза шуд дигар. То имрӯз на пул аст? Баъд ҳамин 10 рӯз пас 10 та чӣ кард? Страховый полис. Ҳамонро гирифт омад, ҳамон дар ягон ҷо нагузашт, чӣ бидай, тоза набудай. Фарши кардаги, мисол нагузашт дар онҷо. Баъд 16 та духтур кардаги, духтурош гузашт. 16 та коғази духтур. Фақат ҳамин духтураш ёрдам кардаги тамом. Шумо соҳиби патент шудед? Мо мисол худмон қарз карда, чӣ карда, мисол азоб кашида, ака чӣ кардем, то инами 5 моҳ шуда. Шумо вақте гирифт ба ҳар як сари шахсе ба кадом миқдори сум буд? 10 ҳазорӣ, 15 ҳазорӣ? Ҳамин гуфт ки 16 документ ай, ма да 150 ҳазор шозираш да бите гуфт. Барои чӣ? Барои тайёр кардани документ ё барои умуман супоридани имтиҳону гирифтани патент? То опечатки палеса меред гуфт. Ҳамаша хост ва ёрдам кард шумо. Ёрдам штрих-код мегирем метем. Шуморо ёрдам кард то он рафтана? Не. Ёрдам накард то он рафтана. Дига телефоншам нагирифта, ҳечиам накарда. Ина пага паги дига ҳафтаи дига меша ина хеле. Ҳоли шумо ҳамин 19 нафар тоҷик бачаҳо соҳиби патент шудагӣ. Патент шудагӣ. Аз нав пул ҷамъ аз нав пул ҷамъ қарз аз карда. Нав гузаштем қарз карда ака. Ҳамин писарбачаҳо ҳамсояи шумо дар Тоҷикистон наздикан хешта? Наздика, дура шиносоам мисол. Онҳо ҳозир пулашон талаб доранд аз шумо? Талаб кардисем. Мисол ма байнра будем, дар ҳамин байна маё мара чӣ кардисем. Шумо дар Подмосковье кор мекунед? Бале, Красногорский район. Ба фикри шумо кадом чора дидан хуб аст аз тарафи мо нисбати чунин шахсҳо? Ёрдам кунем, мисол аморо бигире биёем, мисол рӯпаро кунем, мисол мо гап занем, мисол чӣ шида аморо вай ҳамихи гирифтагие пала чандин одаморо мисол фиреб. Худ намедонед, ки дар куҷо ва истиқомат мекунанд? Ам Новокосино да мисол вохӯрдагиам акамо. Шумо метавонед ба Новокосино дар ҷоша ёфт кардан? Намедонам, як бародараш бо Бахтиёр ном дошта, вай ам дар ФМС кор мекард. Рақамҳои телефони Бахтиёра медонед? Не, вай чӣ намедонам, вай. Рақами телефони вай медонед, шофёра? Чи, кадом рақама телефонаш? Як билан, як мегафон дорад. Як билан ва телефонро мебардорад? Вай мебардорад. Алло, Илхом, салом алейкум, хуб ҳастед? Нағзен? Фарзандо хубанд? Илхом, будани ҷои Абдулло барои ман лозим аст. Ман Каромат Шарипам, роҳбари диаспораи тоҷикони Русия. Ман интизори ҳамон информатсия, ки шумо бовар рафтор доред. Ин писарбачае, ки ҷабрдида ҳастанд, имрӯз дар назди ман нишастанд. Ман фаҳмидам, ёфтан осон аст, агар мову шумо ҳамроҳ фикри инда бошем. Ин писарбача Абдулло бо ном намояндаи ҳукумати Тоҷикистон фиреб додааст ҳукумати Тоҷикистон, фиреб додани шаҳрванди Тоҷикистон, фиреб додани диаспораи тоҷик. Вай бояд дастгир карда шавад ва боварии комил дорам, ки аз ин фикрҳои бад, аз ин роҳи бад вай тезтар даст мекашад ва пули бурдагӣ аз тарафи худ аз ҳисоби бегонаҳо баргардонда шавад дар муддати кӯтоҳ. Илтимос, телефонотон накушед, телефонҳои маро сабт кунед дар телефонои худ. Муддати имрӯз то пагора бояд Абдулло пайдо шавад. Писарбачаҳо дар ман ҳаст, ариза наменависанд. Ман ҳаракат мекунам, бо шумоам дар офисам вомехӯрам. Майлаш бошед, ман интизори барои шумо. Абдулло телефонро мебардорад. Як бародари хуб дар назди шумо нишастааст. Синусунош аз сини суни ману шуморо баланд камотар аст. То кай тоҷикҳо боварӣ мекунанд? То кай тоҷикҳо дар нишасти якдигар якдигар? Занг мезанам. Чаро вақте шумо ҳамин ҷоро кофта меёбед, баъд диге ба вазбиниҳо меафтед, ба душвориҳо меафтед? Шуморо бурда бо регистратсия фиребтон метавон қирғизо, шуморо бурда дар ҳамон консулгарии Тоҷикистон фиребтон метавон ба гирифтани паспорт. Ҳаминҳоро ҳамаашо бурда пулатонро месупориду бо патенту ама баъде ки маҷбуранд, ки шуморо фиреб доданд, дар вақти аз як моҳ зиёд шудан, дар он ҳолат ҳамин кору хона, ҳамин диаспора меёбед сари вақт. Чаро аз аввал намебиётон? Майли, дасти ёрдам кардан дар сари вақт аз мо нарасад, як фикри дуруст шумо доред, як насиҳатҳои маслиҳатҳои хуб, ки бо ҳамин роҳ рави хуб аст. Шумо 19 нафар шаҳрванди Тоҷикистон дар будани шумо байн рафтан, ин 19 нафар бенор монд, кӯдакҳои бенор монданд дар онҷо. Ҳаминам тоҷика. Инчунин ҳодиса тамоми бозорое, ки ҳастанд дар гирди атрофи мо, Люблино, Садоводу дигараш бисёр зиёд инҷа ҳастааст, Хлебникова, ҳамон халқам то дирӯз хомӯш буданд. Вақте ки яксола олиб шуда, ино санон сар бардоштанд, инҳо овоз баланд карданд, хеста ҳамин омаданд. Дар будани якдигар, дар дасти якдигарро дароз кардан, дар муттаҳид будани имрӯзаи миллат оянда метавонем ба тоҷик назар накунем, ки сурати тоҷик диданда. Дар ҳолати чӣ хеле ки шумо ҳаракат мекунед, ҳаматон барҳам мехӯред, аз дасти худи миллатон барҳам мехӯред. Лекин фаромӯш накунед, он шахсоне, ки шуморо фиреб додагианд, онҳо ҳеҷ вақт тоҷик набуданд. Онҳо фақат бо забони тоҷикӣ ки пеш гап мезананд, халос, инҳо тоҷик нестанд. Ино дигар миллатҳое ки дар Тоҷикистон меҳмон буданд, имрӯз дар Русия шуморо истифода бурда. Ягон тоҷик ки аз модар тоҷик тавзига аст ва боварӣ ба ислом дорад, ба дин дорад, дар моҳи шариф Рамазон ин корро намекунад. Нависед, аризатонро пурра нависед, монед. Боз ин таксист пайдо шуд дар назди шумо, Абдуллоро гуфта мебарад, гармда пулото наметиҳад, бахшиш мепурсам, ба зоно мешунам, дар инҷа ба зоно мешунам шад, ки бинанд ки чӣ қадар аз рӯи ин бадбахт фарзандои тоҷикон дар Тоҷикистон хостанд як 10 кило орд харам барои кӯдакаш, натавонистанд харидан. Қарздор шудем, худо кард. Ҳама моро коршон буд кардам, қарз кардам. Аламовар аст, мо шахси ба инсониятам наздикем. Вақте мард гира мекунад, оби дида мерезонад, ин алам аст, ки аз бегонони аз худё байни ду бародар дар Тоҷикистон дар як ҳавлӣ соз намегирад. Фақат шабу рӯз занозанӣ аст байни миллат. Дар вақти гуфтани байни худ миллати лаънатӣ, ки аз дар Русия омодагӣ аст, вай миллати мо нест аст. Вай раҳм ба фарзанди ту шумо накард, ба фарзанди худаш накард, ки фақат ҷавоби ҳамина фарзандои вай дар он дунё наметиҳад. Кофта мешавад, ака ёфта мешавад, ҷавоб дар ҳамин ҷо дар зона мешунам шад. Ҳамин хотири оби дидаи шумо ба зона вай мешунам. Ино бисёрани бадбахтои миллат, ино пинҳонӣ мекунанд, аз милиса, аз чиновникои Тоҷикистон пуштибонӣ мекунанд. Гира накунед, гира накунед. Медонад, ки миллати тоҷик худотарс аст, дин дӯстдор аст, миллат дӯстдор аст. Ин бадбахто рӯзи худашонро дӯст даганд, рӯзои кам мондагиам барои ино.